Гуфти Умари Хайём: дӯстон се навъ ангар бидонӣ, ки нонианд ҷонианд, забонӣ. Ҳазратҳо дар ҳамун давраҳои худшон ҳамин дӯстои ҳозирара аллакай дар лаборатория гузарониданд, дидан ин дӯстие, ки имрӯз дорем, мисол, забонӣ мешидааст, нонӣ мешидааст, ҷонӣ мешудааст. Ба нонӣ нон биде, аз дар биронаш. Ҳамоиш ки кисаи тура нигоҳ дора, ҳамоиш ки даромадта нигоҳ дора, ҳамоиш ки мансаби ту қати ошно ҳаст, битеш аз ҳамон моли дунё як қисмакаш бите, бугӯ: «Бира, бира, дур бира, дар паҳлут вая роҳ нате». Дуюм, дӯстҳое ки ҳастанд, забонианд. Мисол, меяд дар пешат, бисёр худша мулоим мекунаву суханҳои дигар одама меёра пеши туву дигару дигар, худша бисёр ширин мекуна. Ӯ қати забонӣ навозиш кун, ӯ дӯсти забонӣ ҳаст. Лекин дӯсти ҷонира Умари Хайём гуфтанд: ба ҷонӣ ҷон биде, гар метавонӣ. Яки дӯсти ҷонира ҳамеша чӣ кор кун? Дар паҳлут бигир. Дӯстҳои ҷонӣ қати ҳамеша рафта.